салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. имрӯз 1 май соли 2024 дар ҷумҳурии Кабардино-Балкария қарор дорем, дар шаҳри Налчик, город Налчик, республика Кабардино-Балкария. мо имрӯз соати 9 вориди ин шаҳр шудем ва тасмим гирифтем ки аввал пурсем ки инҷо масҷид дорад ва ба мо гуфтанд ки дорад, нишон доданд. ана ин масҷид аст, масҷиди калон. намозҳои ҷумъа инҷа хонда мешудааст дар ҳамин шаҳр. бо масҷидҳои майда пур ҳама, масалан гирду атрофи ин шаҳри Налчик омадем. масҷидро аз пеш дидем. дохили масҷид мешавем иншоаллоҳ ва намоз мегузорем. куҷои масҷид аст, дуо ҳаст, худопарастӣ ҳаст. иншоаллоҳ он ҷо баракат дорад. ана ин шаҳри Налчик аст дӯстон. ин гӯё пойтахти Кабардино-Балкария аст, столица Кабардино-Балкария. чӣ хеле шаҳри Душанбе пойтахти Тоҷикистон аст. ана ҳаминам пойтахти Кабардино-Балкария, республика Кабардино-Балкария. салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. шукронаи аллоҳ мекунам. имрӯз ман 1 май 2024 дар ҷумҳурии республика Кабардино-Балкария, город Налчик, шаҳри Налчик қарор дорем. ман аввал омадам, ҷобаҷо шудем, қати ҳоҷибобо шавҳарам, баъдан масҷид гуфтем. масҷид ана бинед инҷа ҷои занҳо, масҷиде ки яъне занҳо намоз мегузоранд. ана инҷа дар омадем. чӣ қадар тоза, озода. ана бинед, мошоаллоҳ ки ин хел ҷойҳое ки барои мардуми намозхон. ана инҷа бинед ҷои таҳорат. чӣ қадар тозаву озода, мошоаллоҳ. ана инҷо ҷои попӯшиҳоро баровардан. меравем тарафи масҷиди занҳо. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ҳозир вақти намози аср аст. бинед ин масҷиди занҳо аст. касе хоҳад вақти намоз омада намоз мехонад, касе хоҳад инҷо омада мана китобҳои қуръон мехонад. мошоаллоҳ. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. бинед китоби қуръон. шукр ки бинед дар Федератсияи Русия, дар республика Кабардино-Балкария, ҷумҳурии Балкария анахе масҷидҳо сохта шуданд. бемалол занҳо ҷудо, мардҳо ҷудо омада намоз мехонанд. мошоаллоҳ.